ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуме ки дураи ватан ҳастену ҳаррӯза Саудо ТВ-ро тамошо мекунед ва нафаре ки аз Тоҷикистон ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 15 ноябри соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ якчанд маркаи мошинҳои фурӯшӣ ҳастае ки пешкаштон мекунем. ва дӯстон, баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунед, мо рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастае Daewoo Nexi, Opel Astra G, анаи мошини советские ҳам гарени арзонае. BMW ҳам бениҳоят мошини зурбачи азиз, Mercedes-ҳои фурӯшӣ ҳастае, Nexi-ҳо ҳастае, караванои простой ҳастае, Astra G хечибекҳо ҳастанд ки пешкашон мекунем. тамошо кунед. Лайкҳо рамонед, навора шурӯъ мекунем бачаҳо азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиае. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорену хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба шумо ширкати Акаи Хурушедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминободу, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалику, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз зуми канали мо Акаи Хуршеда муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиае. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами Акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, Акаи Рустам дар WhatsAppшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ. Hyundai Grandioи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Восея бачаҳо азиз. нигоҳ кунед. мошинча просто мошинайда. солаш 2006 сол. газ плюс бензин. объёмаш 3 коробкаш автоматика. Hyundai фурӯшӣ срочно бачаҳо азиз. 53000 сум нарх. мошинча дӯстон аз учёт симат каги тайёрае. 12 транзит номеро, мультирул, электропакет, хоб лифт сидения дора, баковой регировка, баковой қад рост мешава, утилизация дора, аз учёт бировардагиай, мотор гарантия қатӣ, коробка ходовой гарантияш қатияй. савдо мешава 53000 сум. агар ки аз зуми канали Саудо ТВ занг занед, худо хоҳад бо муомилаи зуртон мекунад бачаҳо. марҳамат. 53000 2006 сол Hyundai Grandioи фурӯшӣ. лайкҳо рамонед дӯстон, дар канал подписатсия кунед. кадом маркаи мошин дар кортонай таги комментария нависта монед бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra H. Astra H-и фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ваҳш қарор дорад. дизелни, объёмаш 1.9 дизелни ай. 58000 сум нархаш. хоб коробкаш механика, 2007 сол дар ноҳияи Вахш. мошинча тоза. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо. мега ки алиши вариант дора, ба мошини 7 одама боша алиш мешава. ин мошини мо қарор дорад дар ноҳияи Вахш. утилизация дора. документ то 8 апрела ҳастае. автофарай ку бачо, вақте ки борон ки бори автофар чӣ хел бигем ак автофар дора. хоб баъдон боз шоткаош, автошотка, хеле шоткаошон дар вақти боронӣ дӯстон худшон чӣ мешава, хеле кор мекунад ва фаршон ҳам хеле автоматик гирён мешава бачаҳо азиз.
хуб хулоса ки алиши ба мошини 70 объемаш 1.9 дизел, коробка механика, 2007 сол, 58000 астраши фурӯшӣ. Срочно занг занед бача азиз. ҳолати нахаду, ҳолати беҳад хуб дар қарор дора. Занг зад пурсоншем бача азиз. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи каравани простой краскаи сафед, нархи бениҳоят арзон ки пешкаштон шид. Шаҳри Ваҳдат 30,000 сум нарх, 95 сол, соли барориш краска сафед, 1.6 механика, бензини газ. Караван мега срочно фурӯши документо 100% ҳай мега. Плюс утилизация дора, састани соз бо савдо мешава, ҳозирашта сита муомилаи соз дора. лайкора монен кадом маркаи мошин дар кортуна таги комментари нависа монен. Баъдан дӯстон, агар хоҳем ки ҳамин мошиное ки мо қабул кардем, мо дар роҳӣ кардан ҳамино савдо шава, дӯстон хоҳем ки ҳамин мошино савдо шававу соҳиби мошино мақсад корошон ҳал шава, дастгирӣ кардан хоҳем, навор фақат ба лайк топ мерава бачаҳо. агар хоҳем саҳмотона гузорен, лайкотона монен, навор топ дарава, мошино савдо шава. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки дар кузофи хечибек. Astra G хечибеки 2000 сол, дӯстони гиромӣ. мошин дар шаҳри Душанбе. мошинои шаҳр, дӯстон, масъалаи хадавой, масъалаи вайроншавии баллоно, масъалаи ҳаму чӣ меган корбори ҳаму хадавоиш, вайроншавиш систаи мошинои Душанбе, чунки раҳо бисёр ҳамворай. 54500 сум, бензин газ, объемаш 1.6 механика. ватсапшон ахираш 30446 да азуми Саудо ТВ метонен занг занен. мошин вагонӣ нест мега. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. объемаш 1.6 катек. мотор, коробка, хадавои кузова 100% ҳай, газ, бензин плюс гази евро 4 ва объеми 1.6 катек. ина дӯстон Astra G 2000 сол, 54500 сомонӣ. занг задан чахчах кунед. мегзарем ба панҷумин мерседеси фурӯшӣ, дӯстони азиз. Mercedes Benz ҳастае ки C-класс солҳои 99 выпуск бача азиз. одамое ки мисол Mercedes ҳар ҳастен, серьёзни харидоротон, мошинчаи ҳолати бениҳоят хуб. шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, Қурғани Пешина 59900 сомон. 100 сум кам 60000 сумда Мерседеса савдо мекунанд ки ҳолати бениҳоят хуб. бензини газ, мошин тайёр, ҳолати хуб, савдо дар назди мошин. мошин мега мошин 100% ҳай, қонуну қоидаш қатъӣ, объемаш 2.4 автоматика. ина занг зад пурсед. кадом маркаи мошин дар кортунай, дӯстон, то чанд сума мошин дар кортунай, таги комментари ҳамин видео нависа монед, худо хоҳад навор мекунем. одамое ки аз телеграм тамошо кардин, ягон стрелкаҳай, ягон стикерай, ягон лайкай, ягон чӣ монен ки ҳамин навораи мо бо тамошобиниё зиёдтар шава бача азиз. мардуми телеграм. мегзарем ба шашумин Toyota Camry фурӯшӣ. Toyota Camry соли 2003 43000 сомон. нарха бинен 43000 сум. Camry 2003 выпуск. ки мошин дар Душанбе қарор дора, бензини газай. 2.4 автомат моторош. ватсапшон рӯи экрани шумо. бо зангзан далши маълумотша мегирем. краскаи сафед, дискои фасон, ҳолати нахаду, мошинчаи беҳтарин ки объеми 2.4 автомат қатъӣ 43000 сомонӣ Camry фурӯшӣ. занг зад дӯстон маслиҳат кунед. мегзарем ба ҳафтумин 21-даи фурӯшӣ. Lada Vaz 21-да солҳои 2006 сол. ёк не бачаҳо. 12500 сомон нархаш. 12500 Душанбеда 2006 сол. мошинчан ёк не қадди хомаша хай советскиё бо дига ансади накне бача азиз. гази бензин, объемаш 1.6, коробка механика.
мошинча дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор, коробка, ходовой, сатфоиза, 4 баллон нав, ҳуҷҷатҳо буд шидагиай 12500 бо муомила дорад. Советский харода роҳӣ кунем бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Nexi Daewoo ҳастае ки соли бароиш 1996 сол, краска сиёҳ. Нигоҳ кунем ба мошин чӣ хел мега, чӣ хел фасон. Хоб 96 сол дар шаҳри Душанбе 15500 сомонӣ, бензини газ. Daewoo Nexi газ плюс бензин, объёмаш 1.6 механика. мошинча дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор, коробка ва ходовой масъала мега 100% ҳай. Плюс 4 баллони 70% ва утилизатсия. Хоб утилизатсия дора, ҳуҷҷатош будшидагиай, мошин кафидагӣ варид надора, срочна, объёмаш 1.6 механика, 15500 сомонӣ ки бо худо хоҳад муомилаи соз карда мешавад. занг зада дӯстон, масъият кунем бигиренеш. аз мо навор кардан, аз шумо интихоб кардан, харидорӣ кардан. лайкора неки фаромӯш накунем бачаҳое ки навору бояд тоб равад. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. BMW M3 ҳастае ки солҳои 95 бача азиз. BMW M3 коробкаш механика, бензини холӣ, объёмаш 1.8, рақамҳои дастии рӯи экрани шумо. BMW E36 будааст. хоб документи яксола, навкардагӣ ва утилизатсия дорад. мегирӣ ҳай мекунӣ. краскаш бениҳоят краскаи хуб. қисми дохили мошинам тозаҳакай. 42000 сомон нархаш, 95 сол. занг занен дӯстон, BMW харо чахчах карда бигиренаш. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra дар кузови каравани солҳои 97 дӯстон азиз. дар шаҳри Душанбе 25500 сум нарх, бензини холӣ, объёмаш 1.6, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка 100%, бензини холиай, газ надора, ходовой нав, баллону нав, салонаш тозаҳак. чашкиё дӯстони азиз, чашкиёш варид надора, багаж тоза, утилизатсия дора, ҳуҷҷат ҳамин рӯз буд мешавад. хоб мақсад ҳуҷҷат надора, фурӯхта мешавад. срочна 25500 сомонӣ. фақат беҳуда занг назанем бача азиз. 25500, 97 сол. ина нарх, мана нарх дӯстон. бовар кунед, ҳамин мошинча неки зур ғалтид. бигиренеш. WhatsApp шанахилиш 5454. аз номи Саудо ТВ метонен занг занем бачаҳо азиз. мегзарем ба 11-умин Lacetti фурӯшӣ тозаҳак. лайкора монен, дар канал подписатсия кунед. Lacetti Daewoo ҳастае ки 2007 сол, соли бароиш. мошин дар шаҳри Хуҷанд, 40000 нарх, бензин плюс газ, объёмаш 1.8, коробка автоматика. мошинча дар ҳолати бениҳоят тоза қарор дорад. утилизатсия ҳастай, документи солона ҳастай. хоб мошинча соат бар ин кор мекунад. ина марамат дӯстон, занг зад бигиринеш. 40000 сум, 2007 сол, газ, бензин, объёмаш 1.8, автоматика. муомила кард, чахчах кард, бигиринеш. ирӯза навор дӯстон ба 11 дона мошин тамом шид. хушобаҳоли нафарое ки лайк монден, нафарое ки намонден, баъдан лайкотона монен. дар канал подписатсия кунен. чизе ки барои реклама дорен, дар ҳамин WhatsApp роҳӣ кунен. рекламаш карда фурӯшта мегзарем. албатта ки дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram сомонтеҷи аднаклази ба дигар ҷо. зиндаву сарвалом бошед.